дар шаҳри Тошканд ҳангоми фурӯши нахустин китоби муқаддаси Қуръон ки дар Узбекистон нашр шудааст, навбатпоии тӯлонӣ ба вуҷуд омад. Гуфта мешавад, дар таърихи истиқлоли ин кишвар нахустин бор аст ки мардум барои харидани китоб чунин навбат мепоянд. Арзиши китоб муодили тақрибан $4 аст. Раҳбарияти нашриёти Ҳилол ба хотири он ки китоб ба дасти далолон нарасад, эълон кард ки ба ҳар як муштарӣ якдонагӣ мефурӯшад. ин мавзӯъро ҳамкорам аз бахши узбекӣ Сироҷдини Ислом пайгирӣ кард ва ҳоло дар маркази хабари моро ҳамроҳӣ мекунад. Хуб, Сироҷдин, ба мо бигӯед ки сабаби чунин таваҷҷӯҳи фавқулодаи мардум ба китоби муқаддаси Қуръон дар чист? Сабабаш оддист, то ҳанӯз дар Узбекистон Қуръони Каримро нашр накарданд ва мардум умдатан Қуръонро ва китобҳои муқаддаси дигарро аз кишварҳои халиҷи Форс меоварданд ва аз Русияву дигар кишварҳо меоварданд. дар худи Узбекистон иҷозаи нашри Қуръони Карим набуд. Албатта соли 1989 муфтияти Узбекистон муваффақ шуд тарҷумаи Қуръони Каримро нашр кунад ва муаллифаш ҳамон замон Алауддин Мансур буд ки олими барҷастаи исломӣ аст, худаш аз Қирғизистон мебошад ва барои ҳамин буд ки тамоми мардум мунтазир буд. Эълон карданд ва нархи як китоб бо вуҷуди ин ки масалан 31,000 ҳаст, ки ин тақрибан $3.5 ҳаст, байни якчанд соат фурӯхта шуд, ки ин гуна масалан навбатро дар таърихи Узбекистон мо надида будем. Маслан бубинед, Сироҷдин, пас аз ба қудрат расидани Шавкат Мирзиёев ба мардуми узбек баъзе озодиҳо дода шуд. Оё дар мазҳабиҳои озодӣ низ боз шудааст ё хайр? Албатта мо дар инҷа хидмати Шавкат Мирзиёев зиёд аст, чун пас аз ба қудрат омаданаш аввалин коре кард ин гуфт ки бояд мо мусулмонҳо озод ба масҷид раванд ва исломе ки мо дар минтақаи мо ривоҷ ёфтааст, исломи анъанавӣ ро бояд мо тарғиб кунем алайҳи гурӯҳҳои ифротгаро гуфт. ва худи ҳамин соли гузашта беш аз 16,000 нафар маҳкумои динӣ, ғайр аз ин онҳое ки дар рӯйхати сиёҳи ҳукумат буд, аз ҳамун рӯйхати сиёҳ аслан лағв кардану бекор кардану инҳоро аз рӯйхат бароварданд. ва худи Шавкат Мирзиёев гуфт ки мо бояд бештар ба маърифат, ба ислом таваҷҷӯҳ кунем. мебинем масалан худи Шавкат Мирзиёев дар тамоми сафарҳояш ба минтақаҳои гуногуни Узбекистон бо муфтии Узбекистон, мулозимоне ки дар идораи динӣ кор мекунанд, якҷо меравад ва ҳамеша аз онҳо дуои фотиҳа мегирад, ки ин масалан мо наметавонем гӯем ки ин чиз дар минтақаи мо, дар минтақаи Осиёи марказӣ хеле ривоҷ ёфтааст. Сипос. Сироҷдини Ислом буд, шӯраи бахши узбекии Радиои Озодӣ. Ҷузъиёти бештари марбут ба фурӯши китоби Қуръон дар Узбекистонро дар сомонаи мо www.ozodi.org пайдо кунед.